дар ҷамъомаде ки дар кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва эълон гардидани соли 2026 соли вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ роҳандозӣ гардид, роҳбарияти кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарият ва кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ иштирок доштанд. Дар ҷамъомад иброз гардид ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми навбатии солунаашон баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни миллию муқаддас 35-солагии истиқлоли кишвар иброз доштанд ки ҳар як шаҳрванд ва ҳар як оила бояд бо дарки масъулияти ватансозиву давлатсозӣ пеш аз ҳама хонаву кошона ва кӯчаву маҳалли зисти худро таъмиру тармим ва тозаву озода намояд. Ин раванди ободонӣ ва тозакорӣ бояд тамоми қаламрави кишварро то дурдасттарин деҳоти он фаро гирад ва ба як кори маъмулӣ табдил ёбад. با شرافت روند سازندگی در کشور طبق امر پیشوای معظم ملت اوید به کارهای آبادانی و سازندگی جهت سزاوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان کمیته رشد محل همکاری را با وزارت اداره‌ها و مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی براه مانده منتظم تحلیل رفت اجرای نقشه چهاربینی‌ها را عملی نموده ایستاده است. طبق معلومات آماری از شمار عمومی انشاءات مورد استفاده قرار گرفته به حالت 1 ینوری سال 2026 1030 عدد کارخانه‌های و کارگاه‌های صنعتی، 917 عدد در ساحه تندرستی، 2355 عدد در ساحه معارف، 742 عدد میدانچه ورزشی، 289 عدد در ساحه استراحتی فرهنگی، 1555 عدد خدمت رسانی، 955 عدد بنای استقامتی، 296 عدد بنای ماموری، 2847 عدد در ساحه سودا و خوراک عمومی، 588 عدد کوپرک‌ها، 4346 عدد کارهای ساختمانی و تعمیر راه‌ها و اینچنین 12091 عدد به دیگر نوع انشاءات راست می‌آید. дар идома гуфта шуд ки аз 28958 иншооти таъиноти гуногуни иҷтимоӣ ба нақша гирифта шуда ба истиқболи ин ҷашни бузурги миллӣ ва ҳолати 1 январи соли 2026 28011 иншоот бо таъсиси 53633 ҷойи нави корӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст ки ба 96.7% иҷроиши нақша баробар мебошад. ҳамзамон иброз гардид ки ҷиҳати баланд бардоштани худшиносиву худогоҳии миллии аҳолӣ ҳамасола аз ҷониби кумита чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ баргузор карда мешавад. фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола ҳамасола баргузор гардида дар баробари аҳолии кишвар сайёҳони хориҷиро низ ба боғу гулгаштҳо ва мавзеъҳои сайёҳии кишвар ҷалб менамояд. соли 2025 дар кишвар озмуни беҳтарин шаҳру ноҳия, шаҳраку деҳот, деҳа, маҳалли аҳолинишин ва хонаи истиқоматӣ баргузор гардида ғолибон бо диплому мукофотҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. роҳбарияти кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт ки соли равон низ озмунҳои мазкур баргузор карда мешаванд. برگزاری آزمون‌های نامبرده در سال 2026 نیز